ҳамакнун баъди ба итмом расидани мавсими имсолаи лигаи футболи кишвар маросими ҷоиза спорӣ доир шуд. маросими мазкур дар кӯхи суруш баргузор гардида аз рӯи якчанд номинатсия беҳтаринҳо муайян карда шуданд. дар ибтидои маросим директори генералии лигаи футболи тоҷикистон сайвалӣ шоқурбонов суханронӣ карда аз дастовардҳо ва пешравии футболи кишвар изҳори қаноатмандӣ намуд. ҳамин тарпа ҳам беҳтаринҳоро дар ин мавсим муайян намуданд. диловаршо ғаниев аз дастаи рейгар, далер шарифов аз дастаи пахтакор ва бахтиёр зарипов аз дастаи равшан номзадон барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин бозигари лигаи якум дар ин мавсим пешниҳод шуда буданд. далер шарипов аз дастаи пахтакори ноҳияи бобоҷон ғафуров бо задани 20 гол ва бозиҳои зебо ғолиби ин номинатсия шуд. абдулфаттоҳ худойдодзода аз дастаи динамои шаҳри душанбе дар ин мавсим ба задани 24 гол даст ёфт, ки дар ин маросим ҷоизаи беҳтарин нишонзани лигаи якумро соҳиб гардид. илова бояд кард, ки абдулфаттоҳ дар рафти ин мавсим дар як бозӣ ба номаш 10 голро муҳр задааст. мавсими гузашта барои мо хеле хуб сипарӣ шуд ва мо тавонистем бозиҳои хуб анҷом бидиҳем ва дар лига якум яке аз лигаҳои беҳтарин Тоҷикистон мебошад, ки дар он ҷо рақобат хеле шадид аст ва дар ин лига ман тавонистам, ки сазовори ҷоизаи беҳтарин нишонзан шавам бо 24 голи худ ва миннатдории худро ба ҳамдастагони худ мерасонам, ки ба ман кӯмак карданд, то ман сазовори ин ҷоиза бишавам. барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин мураббии лигаи якум қаноат латипов аз дастаи ҳулбук, ҳикмат фузайлов аз дастаи регар ва раҳматулло фузайлов аз дастаи равшан номзад буданд. дастаи регар тадази турсунзода баъди як соли аз лига олӣ рафтан бо кӯшишу роҳбарияти хуби мураббиён ва бозигарон ба лига олии кишвар баргашт, ки саҳми сармураббии даста ҳикмат фузайлов дар ин дастовард шоён мебошад. дастаи регар тадаз мавсимро бидуни бохт анҷом дод ва ҳикмат фузайлов бешак барандаи ин ҷоиза гардид. Наша команда в этом году успешно выступила и вернулась в высшую лигу. То, что признали меня лучшим, я признателен, конечно, своему тренерскому штабу и своим футболистам. Действительно, все они сделали для того, чтобы меня признали лучшим тренером первой лиги. баъдан беҳтаринҳоро дар ҳайати лигаи ҷавонони кишвар муайян намуданд. ибтидо беҳтарин бозигари чемпионати тоҷикистон байни ҷавононро қадрдонӣ карданд. барандаи ин ҷоиза аминҷон алиҳмадов аз дастаи равшан шуд. аминҷон ҳамчунин бо задани 36 гол беҳтарин нишонзани ин мавсим шудааст. дар ҳақиқат ин солам меҳнатҳои бисёр кардам ва худ фикр мекунам, ки барои гирифтани ҷоиза арзанда будам, чунки дар ҳар як бозие ки мегузашт ман ба задани голҳо сазовор мегаштам. албатта ки аз як даст садо намебарояд. ҳамаи ҳамон ҳамдастагоне ки бо ман буданд, ба ҳамаи онҳо миннатдории худро мерасонам. барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин мураббии чемпионати тоҷикистон байни ҷавонон юсуф рабиев аз дастаи истиқлол, баҳодур маҳмадов аз дастаи равшан ва шарифҷон зиёев аз дастаи хуҷанд номзад буданд. дар мавсимҳои гузашта дастаи ҷавонони истиқлол мақоми аввалро ба ҳеҷ кас намедод, вале дар мавсими ҷорӣ дастаи ҷавонони хуҷанд аз ибтидои мавсим садри ҷадвалро соҳиб шуда мавқеашро дар ин мақом ба анҷом расонид, ки саҳми мураббӣ дар ин дастовард хеле зиёд аст. барандаи ҷоизаи беҳтарин мураббии чемпионати тоҷикистон миёни ҷавонон шарифҷон зиёев аз дастаи хуҷанд гардид. дар майдон ба ҷуз бозигарон нафаре ҳаст, ки бидуни расиш ба тӯб метавонад ба рафти бозӣ таъсир берасонад, ки ин довар мебошад. доварони мо ба ҷуз дар лигаҳои миллӣ барои доварӣ намудан ба хориҷ низ даъват мешаванд, ки ин аз сатҳи баланди савияи дониши доварони кишвар огаҳӣ медиҳад. саёдҷон зайниддинов довари дараҷаи байналмилалӣ ғолиби ин ҷоиза гардид. саёд маротибаи панҷум аст, ки ин ҷоизаро ба даст меорад. ман барои гирифтани ҷоиза хеле хурсанд ҳастам, ки ин ҷоизаро гирифтам, чунки ҳар сол пеш аз саршавии чемпионат мавсим мо ҳаракат мекунем, кори зиёд мекунем, тамринҳои зиёд мекунем, дарсҳои зиёд мехонем, вай мекунем. ин яке аз вақте ки дар ҷанбасти сол, дар охири сол вақти ҷоиза метиҳанд, ин маънои онро дорад, ки ҳамин соли гузашта соли бобарор будад барои доварӣ. дар идомаи маросим беҳтаринҳоро дар лигаи олии кишвар дар соли 2021 муайян намуданд. нақши дарвозабон дар даста хеле муҳим аст. дар баъзе мавридҳо танҳо дарвозабонҳо метавонанд тақдири бозиро ҳал кунанд бо маҳор намудани зарбаҳои ҷаримавии 11 метра ва сейфҳои худ дар рафти бозӣ. саҳми роҳат ҷапаров дар ба даст овардани медалҳои биринҷии клуби марказии варзиш артиш дар ин мавсим хеле назаррас буд ва ҳамин гуна ҷоизаи мазкурро легионери туркмен соҳиб гардид. ҷоизаро намояндаи даста қабул кард. баъди дарвозабон дар сафи дуюм ҳимоятгарон меистанд, ки бо заҳмати онҳо дарвозабонҳо метавонанд дар баъзе мавридҳо нафаси озод бикашанд. ваҳдат ҳанонов ғолиби ин номинатсия гардид. ваҳдат айни замон дар бошгоҳи персеполиси эрон қарор дорад ва дар маросими мазкур ҳузур надошт.
барои ба даст овардани беҳтарин ниммуҳофизатгари мавсим Алишер Ҷалилов аз дастаи Истиқлол, Фатулло Фатуллоев аз дастаи клуби марказии варзиш Артиш ва Далер Ёдгуров аз дастаи Хуҷанд Муддаӣ буданд. Саҳми Фатулло Фатуллоев дар рохати бозиҳои Конфедератсияи футболи Осиёро ба даст овардани бошгоҳи клуби марказии варзиш Артиш зиёд мебошад. Фатулло ин мавсим 8 маротиба беҳтарин бозигари майдон интихоб шудааст ва ҳамин тавр Фатулло Фатуллоев беҳтарин ниммуҳофизатгари мавсим эълон гардид. нақши ҳамлагар дар ғалабаи даста аз ҳама зиёд аст. онҳо метавонанд бо гулҳои задаашон ғалабаи тимашонро дар бозӣ таъмин намоянд. Илҳомҷон Баротов ду мавсим пайҳам аст ки дар Лига Олӣ бозиҳои хуби худро нишон дода истодааст. мавсими гузашта Илҳом беҳтарин бозигар интихоб шуда буд ва имсол бошад барандаи ҷоизаи беҳтарин ҳамлагар гардид. من نشانزنی بهترین شده بودم سال گذشته. من می‌خواستم امسال هم شدم، خیلی تقدیر نصیب بوده. امسال حمله‌گری بهترین نقشه‌های آینده نصیب باشد. ما کوشش میکنیم، حرکت میکنیم که جایی نه بلکه دوم جو سوم جو ما حرکت میکنیم که برای چمپیون سو برات کنیم. бозигарони хориҷӣ ба дастаҳо барои ба даст овардани ҷоизаҳо ҷалб мешаванд. дар ин маросим беҳтарин легионере ки дар чемпионати Тоҷикистон бозӣ мекунад низ муайян шуд. Алексей Ларин аз дастаи Истиқлол, Артем Сердюк ва Самандар Очилов аз дастаи Хуҷанд номзад буданд. Артем Сердюк дар ғолибияти Хуҷанд дар ҷоми Тоҷикистон ва медалҳои нуқраи Лига Олӣ нақши бениҳоят муҳим дошт. Артем дар ин мавсим 11 гол низ ба самар расонидааст ва беҳтарин легионери мавсимро ҳамлагари мазкур соҳиб шуд. ҷоизаи мазкурро намояндаи дастаи Хуҷанд қабул намуд. барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин мураббӣ дар ин мавсим Виталий Левченко, Рустам Хожаев ва Амин Субҳонӣ номзад буданд. дастаи Истиқлол дар мавсими имсола на танҳо дар чемпионати дохилӣ, балки дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё низ ҳангомаофарӣ намуд. роҳбарии ин ҳангомаҳоро Виталий Левченко дар даст дошт. ба ҷузи ин дастаи мазкур бо роҳбарии ин мутахассиси номдори тоҷик ғолиби Лигаи Олӣ ва Суперҷоми кишвар шудааст. ҷоизаи мазкурро шахсони масъули бошгоҳи Истиқлол қабул намуданд. Виталий Левченко 3 сол пайҳам аст ки ин ҷоизаро ба даст меорад. ин мавсим дар пойгаи беҳтарин нишонзан рақобат хеле шадид буд ва махсусан миёни Манучер Ҷалилов ва Рустам Соиров аз бошгоҳи Истиқлол. дар интиҳои чемпионат Манучер бо задани 18 гол беҳтарин нишонзани соли 2021 гардид. дар интиҳои маросим ҷоизадорон дар як фазои зебои идона аксҳои хотиравӣ гирифтанд. бо умеди дастовардҳои наву натиҷаҳои беназир дар соли оянда мавсими ҷориро ҷамъ баст намуданд.